дуруд ҳамватанои азиз, бародарои гиромӣ ва оли қадр. Умедворам ҳама каса худ, сиҳат, саломат ва сарбаланд бошед. ана дӯстои азизи ман, имрӯз суҳбати мо дар бораи охирин президент, охирин раҳбари СССР якамтарак фикри назари худро мегӯм ва шумо ҳамватанои азизам метавонед ки падилид лайк ва фикри назари худтона зери комменти гуфтаҳои ма кам боша илова кунед, зиёдтӣ рафта бошам камтар кунед, яъне фикри назари худтона чӣ кор кунед нависед. яъне дуюм рӯз мешава, дуюм рӯз аст, имрӯз, бале, охирон президенти СССР яъне Горбачёв аз олам гузашт. нав мо аз расонаҳо хабардор шудем, яъне дина хабардор шудем ва баъд аз ӯ камтар дар бораи мо СССР ҳам бигем ки маълумот кофтем, вайроншавии СССР ва ғайраҳои СССР. Аслан ҳамдардӣ ма ба кулли бигем ки наздикони охирон раҳбари СССР Горбачёв ва аз он ҷумла ҳамдардӣ ма ба ҳамон инсонҳое ки союза дӯст медоштанд ва мехостанд ки союз шава ва то имрӯза эъзорушона чапа пӯшида гаштагианд ки союз шава, ба он ҳамдардӣ ки дигар СССР охиронаш мурд, яъне тамом шуд, дигар ба умеди ин чиз нашед. хулас аксар инсонҳо ва яъне ки аъзоён ва тарафдорони союз СССР бигем ки ва бисёри инсонҳо Горбачёва яъне ба пошхӯрдани СССР даст дора ва гунаҳгор медонанд. ҳамин хел бигем ки дар медиа, дар умум, дар ҳамаи ҷо ҳамин чиза гуфтагӣ ҳастанд ва то имрӯзам ҳамин хел тасаввур мекунанд. баъзеҳо бисёр сахтдӯстдорони СССР нафрат ба Горбачёв доштанд ки то ин ки Горбачёв союза вайрон кард ва союза распад кард. аммо ин чиз иштибоҳ аст. агар кадоме ҳамин чиза ҳамин хел медона, иштибоҳ аст. бибинед, агар Горбачёв ҳамун шабу рӯз фармон медод ки Елсин, Назарбаев, раиси бигем ки ҳамун чизи Украина, раиси ҳамун вақтаи Беларусия ва бигем ки дигар инсонҳо номое ки ҳастанд, дар хотирам нест. ман шавҳамаи ҳамура как распался СССР ман бисёр тамошо кардам дар бораш. ҳамун инсонҳоро ҳамаша Горбачёв фармон медод биқапен, маҳкам кунен ва қатл кунен. Горбачёв кӣ мешид ба гуфти шумо? Диктатор мешид? қотил мешид? албатта. яъне дар ин ҳолат шумо Горбачёва тасаввур мекарден як инсони қотил, золим, оппонентҳои худша чӣ кор кард? кушт мегуфтед. СССР Горбачёв вайрон кард ё ин ки Елсин? қатъи ҳамон яктарафа шида зидди Горбачёв мубориза бурда, ваъда дода ки Украина мустақил мешава, ваъда дод Беларусия мустақил мешава, ваъда дод Қазоқистона мустақил давлат мекунем, аммо мо едини союз, яъне ки ҳамакаса якта президент неву чандта президент якҷо кор мекунем. яъне бо ин ваъдаҳо Елсин СССР распад кард ва тамоми ходимони ҳамун замони СССР ҷалб кард ба ҳамин сухан ба дуруғ. ва дар инҷа асли Елсин чӣ нақш бозӣ кард? Елсин як нақши марионеткаро бозӣ кард. барои чӣ? барои он ки баъдан Елсина анам хеле заставид карда аз кор гирифтан. чӣ хеле ки Горбачёва барое ки он инсонҳое ки поён буданд дандонашон ба Горбачёв намегузашт, дандон ба СССР намегузашт, имрӯзаи Россия ҳаст. имрӯза мафияҳои Россия.
ино дастгирӣ кардан Горбачёва. Барои чӣ? Барое ки Горбачёв як зина наздиктар ба СССР буд, как ҳамун ҳукумат дар ҳамун дохил ва бигем ки як инсони як шӯҳрат дошт ва ина истифода бурдан ва ина ташкил кардан ба нами раҳ СССР распад кардан. яъне ки ин таҳлили ман аз дидаҳом аст. ман хулосаи хидмат бароварда истодам. Горбачёв чӣ қадар кӯшиш кард, чӣ қадар талош кард, охирон сухани Горбачёва дар хиди бигем ки хонааш сёмка кардаги ҳастанд, яъне дар дачааш, ки Горбачёв яъне ман аз раҳбарии СССР мерам, дар иҷа яъне заложник гирифта ина маҷбур кардан ки ту ҳамин гапа мегӯй. баъд аз и ҳамин ҳодиса сари Елсинда омад. хиди Елсин ҳамин қасол аз дил аз ягон ҷо шикоят накардаги инсон тез тез касали дили шидан гирифт. ана Горбачёва маҷбур кардан СССР распад кунанд. дар СССР распад шиданаш ман дар мухлис ва любитил ва ошиқои СССР гуфтанӣ ҳастам. яъне ҳамон вақта раҳбари Украина, ҳамон вақта раҳбари Беларусия, ҳамон вақта раҳбари Қазоқистон Нурсултан Назарбаев, ҳамон вақта раҳбари Узбекистон яъне ки нами Каримов ва Елсин, ҳамин мафияе ки охирон сабрани дар Беларусия дар лес дачаи бигем ки государствӣ мегзаронанд, тасмим мегиранд ки имзо мекунанд мо, яъне ту дар Беларусия президент мешавӣ, мустақил мекунем, ту дар иҷа я амр мемонӣ, ту дар иҷа я амр мемонӣ ва мо бояд СССР распад кунем, як бигем ки давлати нав созем. ҳамин хел карда Горбачёва то охири ҳаёташ яъне ки ҳамчун як хоин, яке ҳамчун як инсоне ки распад кард СССР гуфта баровардан. аммо полный рост Горбачёва дар тамоми амаи ҷош, яъне ки НКВД-и ҳамун давр, КГБ-и ҳамун давр, раҳбарош ҳамашона паткупатса кардан ин тарафи бигем ки Елсин. Елсина дар иҷа бигем ки просто истифода бурдан поён. гуфтан ту зури давай карочи период. барои медонистанд ки Елсина баъд аз ҷиқидан осон буд. барои ялкаш буд, мезад, мегашт, бигем ҳамин хел. ва дар мухлисои гуфтанӣ ҳастам, шумо гиребони Горбачёв ё ин ки инсонеро нагирен ки ҳеҷ вақт як инсон намехост ки президенти як кишвари бузург бошад ва ӯ кишварро бигирад тақсим кунад. яъне ин чиз набуд. бале кризис буд ҳамон замон, бале танқисӣ буд, экономически проблема буд, не ки ҳамаи ира метонистанд ки ҳал кунанд. ва ҳамчунон дар Горбачёв ваъдои калона дода ки нехел мекунем, нехел мекунем, не программамон нехел аст, нехел. Горбачёва дил пур карда гирифта бурда дар Крим, яъне ки ҳозирае ки Россия талош карда гирифт дар минтақаи Украина, дар уҷа заложник гирифтагӣ буданд ки ӯ да биромадан мумкин набуд, ромадан мумкин набуд. дар айни ҳамун революсияе ки чапа кардани минтақае ки Елсин дар болои танка биромада мардум да абишат карда дар болои танка пива мезананд, дар ҳамун замон тамоми связи Горбачёва қатъ кардагӣ буданд. яъне Горбачёв ягон фармон дар ягон ҷо дода наметонист ва фармонбардорҳои Горбачёв уже полный плана пазонда бигем ки фармони ӯро дигар қабулам намекарданд. ва ин секрета Горбачёв ҳамроҳи худаш ба гур бурд гуфта натонист. ман ҳамаи ҳамин наворҳоро дида ба хулосае омадам ки СССР киҳо распад карданд. ҳамон инсонҳое ки распад карданд ҳамчун як қаҳрамонҳои ҳозира дар момент қаҳрамони Беларусия, уш қаҳрамони Украина, дигариш қаҳрамони Қазоқистон, дигариш қаҳрамони Узбекистон ва дигариш боша қаҳрамони Россия Елсин, яъне ки ино ҳамчун як қаҳрамон, китоби қаҳрамон даромадагии инсонҳо ҳамино СССР чикор карданд, распад карданд. аслан Горбачёв намехост яъне ки ин держава распад шава ҳамчун раҳбари ҳамин бигем ки держава. аммо Горбачёва заложник гирифтанд, маҷбур карданд
шинондан охирон дар аму хонашам камераро оварда, яъне ки ин чизҳо по протоколу государственный уровень бояд ин то ҳози агар асл бигири ӯ заявлени Горбачёв қабул ҳисоб намешавад. Барои чӣ? Барое ки як уровни президент дар хона шишта бигӯяд ки ман аз хона шишта, яъне ки давлата пош додам. ин чиз қабул намешавад. агар по протоколу бигирем, қонун қатъи бигирем, ин чиз қабул намешавад. ин чиз қабул мешавад дар ҳолате ки дар Госдум, дар байни депутат, дар байни тамоми ҳамун сохтору структура раҳбаро шишта, яъне ки ҷаласа гузаронда, агар ки то объявлят накуна, яъне ин чизе ки дар хона шишта ман распад додам СССР, ин қабул намешавад. бо мутобиқи қонун қабул намешавад. барои ҳамунам даъво доранд мардум, дигар инсоно, дигар сохторҳоё ки дигар чизҳо, инсоное ки мустақил шидан рафтан гуфтанд нахрен, мо дар ҳамон союз мо мустақилимон хуб аст. аммо ошиқон ва мухлисон, ё ин ки бигем аз нигоҳи қонун, қонундоно распади СССР қабул надоранд, барои он ки Горбачёв аз хонаш ин кора кард. яъне ин чиз дар протокол дохил намешавад. ки бигӯяд ки халос шид ин чиз, тамом. ҳамчуноне ки Ашраф Ғани грех рафт. барои чи толиборо расман қабул намекунад? Барое ки расман Ашраф Ғани бояд дар дохили ватан дар пеши тамоми парлумон ҳукумата биспора, яъне ки распад кунад ҳукумати будагиша. ва то имрӯз ҳукумати Ашраф Ғани дар Тоҷикистон ҳамчун қонунӣ мемонад. агаре ки фардое ки Эмомалиам бигреза бирава, ҳамчунон ҳамин система мешавад. яъне ҳамун давлат, яъне аз рӯи документалне ҳамун сохтор ҳукумат распад намешавад. просто мегрезан, ғасби бигем ҳукумат мешавад, тағйироти ҳукумат мешавад, маҷбурӣ мешавад. ин чиз бифораш нафораш маҷбурӣ мешавад, барое ки дар Тоҷикистони мо яъне ихтиёран ягон чиз бигем ки алиш намешавад, фақат ӯро маҷбур алиш мекунем. ва ҳамин хел СССР то имрӯз бигем ки аз рӯи қонун, яъне документ ҳамчун распад ҳисоб намешавад. ва ин қадар сохторҳое ки шидан, агар аз рӯи қонун бигирем, ё бигем фалшивиям. ва ин овардан қонунӣ кардан. метавонистанд Горбачёва биёранд дар ҳукумат, дар парлумон бишнонанд, бигӯянд ки намиҷа эълон кар. албатта ки ӯро бурда наметавонистанд, уҷа метарсидан ӯ замон. барое ки ҳама ҷамъ шава, Горбачёва гапаш қонун буд дар парлумон, дар ҷаласа. барои ҳамоам танҳо снимат кардаги як дона оператор иҷозат додагиянд. барои снимат кардани Горбачёв як дона оператор, вайра дар телевизор. ира ягон ҷода расман дар бара журналист буд, ҳамчун бигем ки раҳбари ҳукумат ахранаҳоро снимат карда буданд. уже Елсин ин кора карда буд ки дар бараш ахранаҳош боша, бигем ки ҳамон сохтори государственный дар дасташ боша. Горбачёв дар 100 сол ира распад гуфта эълон намекард. аммо заложник буд пад угроза ин кора кардагӣ аст. ман ҳамин хел хулоса баровардам, ҳамон чизоро дида омада, навороро дида, яъне ки ман интересоват намекардам, аммо интересоват кардам, баромадам имшаб ба хулосае омадам. ва кадоме ки Горбачёва хоини ки СССР распад кард мегӯян, иштибоҳ мекунед. хоини СССР распад кардагӣ на ин инсонҳо ҳастанд ва Горбачёв нест. охирон гирифтан давлата шикастан, тақсим кардан. ана хулас дӯстои азизам, ба ҳар ҳол бигем таърих ҳамин хел мешавад. касера маҷбурӣ ва касера бигем ки ба ихтиёран, яъне ин ҳолат маҷбурӣ шидагӣ аст. барои ҳамаам гуфтам ки бисёр чиз сохторҳои ҳамон тарафдорҳош ва то имрӯз амро падержод мекардагиё СССР ҳамчун як давлати распадшида ҳисоб намекунад. просто времена дилаш зад, мон тамом. яъне ӯ фикр доранд ва ки рӯзеи зинда мешавад, аммо иштибоҳ мекунад. ҳеҷ вақт бигем ки ин чиз зинда шуданаш қиин аст. бибинед худи дар дохили Украина
як област мехоҳа алоҳида ҷидо шава, ё ки худи дар дохили Тоҷикистон ҳам як област мехоҳа алоҳида ҷидо шава, барои худаш мустақил шава. бигӯям ки худи дар соли 90 ҳам дида будем Хуҷанд мехост мустақил шава, яъне ки дар ҳайати Ӯзбекистон бигзара, ҳамчун як автономни области Ӯзбекистон шида бигӯем ки чӣ шава. Ҳатто ки як миллат дар байни худшон мехоҳанд ки 4 таш агар зиёдтар шаванд, мехоҳад ки минтақаи худша ҷидо кунад, аммо як чандин миллатҳо буданд дар инҷа. Ҳама ин миллатҳо бигӯем ки тақсим шидан рафтанд. Аз он ҷумла бигӯем ки худи ҳамин Россия ҳам ба наздикӣ бозам тақсим мешавад. Барои чӣ? Барои ин ки ҳамаи номи ҳамун Россияра областоша нигоҳ кунед, ҳамаша нигоҳ кунед. Чечения, бигӯем ки Бурятия, Алтай, ягонташ номи русӣ нест. Ягонташ ҳамаи ҳамун областои Россияра бибинед, ягонташ област номи русӣ нест. Дар оҷа рус зиндагӣ намекунад. Боша қаят адата печидамондагӣ ҳаст. Не ки ҳамаи ҳамино давлат буданд ё ки бигӯем мустақил буданд, агар давлат ҳам набошад. Ва ино рӯзе мустақилӣ худшон намегиранд. Фора на фора ира мегиранд. Ягон проблема, ягон мушкилӣ надора ҳеҷ чиз. ва Россия ҳамара бигӯем ба арақ. Тарафи Бурятияро ҳамун шаво тамошо кардам, ҳамун аз чизо бибин, фақат ҳамин самагонаш метавад, мега бизанин маст шин, бигардин алкаш шида. Атак чӣ қадар даромадаи Бурятия дора Россия. Ҳамара мекаша медизда меёранд Москваро просвитад. Бурятия гӯшна, ташна, туалет надоранд. Дар кӯчо рида гаштаистанд, ранги асрҳои қулухӣ барин. ҳама маст кӯчода ғалтидагӣ. Специально мекуна ира. Специально ҳамин чиза иҷозатай. Бигард, кайф ка, одих ка, пака мо молитра бидиздем. ҳамин хеле аст. Барои ҳамун бигӯем ин Татаристон аст. Инам як давлати мустақили татарӣ буд. Инам ғасб карда гирифтагӣ аст. Хоҳанд нахоҳанд ино ҷидо мешаванд. Мегӯям ки ҳатто ки як Тоҷикистони мода ҳамин мушкилӣ мо дорем. Дар Ӯзбекистон ҳамин мушкилӣ ҳаст. мисол имрӯз мехоҳад навҷаш ҷидо шава, фардо мехоҳад Хоразм мега ки ма Хоразм хон доштем, мо мустақилем, мо мехоҳем мустақил шавем. Ҳамин хел аст. ҳар як ҷое ки қирк таърих дора мехоҳад худаш ҷидо шавад, алоҳида шавад. ҳоле ки куҷо раса ба ӯ қадар давлате ки бигӯем номҳои ягонташ номи русӣ нест ва ба русҳо ягон рабт надора ӯ номҳо. Мисли ки имрӯз Искандар, ракета Искандар. Барои чӣ Искандар? Барои чӣ Пушкин не? Барои чӣ намедонам ҷанг кардагӣ 41-45 да шумо надоштен одамои қаҳрамоне ки номи ҳамаора гузорен? Барои чӣ Берия намонден? Барои чӣ Сталин намонден? Ракетатона номша. Барои чӣ номи ракетатона Ленин намонден? Барои он ки хитон медонед революсиётон ҳама ё фалшивӣ ҳастанд. Ҳама ё сохта. Ҳамин таърих куллан сохта ҳаст. Ягон ҷоз аснаванӣ надорад. Ки як гала қаҳрамони фалшивӣ дар 41-45 доранд. ҳамун замонам бобои мо утра передовой тела кардагиям. Барое ки ё бисёртар бимбиранд, урусҳо камтар бимбиранд гуфта. Бобои ма худаш хизмат кардаги нақл кард омад. Фактоша гуфт ки ҳамин моро передовой медохтанд, ай қафа урус меомад. Урус передовой намедохтанд, ягон уруса. Мо ниё бимбиранд мегуфтанд. Ва алейкум салом. Салом дадистаги. Бобои ма мегӯяд передовой. Аммо рани мешиди, почат мепарид, ку мекиштанад, худшон мекиштанд. Нахрин дар кора лишни груз мода. Ида пул бите, ойлик бите, бихрон, як одами дига бояд ира нигоҳ куна. ҳоли имрӯз пага Россияра ҳамин хел мешава, ҳамин инвалидҳоро ҳамаша мекишанд. Кида дар кор аст қадар инвалид? Яъмр ёда нигоҳ ка пул бите государственӣ ё дар кор нестанд. Ва Сталинам ҳам хел кардаги аст. Ҳамаи ҳамо айҷанг майбшидагиро бибинед, як чандта ҳамо Васия, Иван, Петров, ҳамо инвалидҳо дар Россия мондагиянд, як чандташ. Просто барои насли ояндара бигем ҳетет карданда. Ки не ё қаҳрамонан, зӯран гап нест.
دیگه چه همش کشتگی بابای ما را دستش کفیده خیلی رنگی مشت چیده موندگی بود خیلی کلی گوشت بود دوختگی بود که هم ترک چلیکوش میتوف خلاص مینه دا کفیدگی بود اما سناریات قطعی زدگی اما دستش کلی ریختگی بود نقل میکرد خودش می اومدن شب ای کازارما هم تیجول رانیو را بر میکردن میگفتن دیگر جا میبریم یورا لیچنی تمام گم میشید میرفت دیگه او را هیچ که نمیدید هیچ که نمیدید که جدا است چی کوشید میبردنش در یک جا بشی میپراندن گروش میکردن میپرتوفتن کی در کار نبود کی در کار یک انسانی که دیتا پا نداره دست نداره زدگی مینه همه تمام اون رسخود ماتریال بود رسخود ماتریال بود می اومدن میگه کانکریت نه بر میکردن میگفتن که یورا ما دیگر هسپتال میبریم با اعصاب اینا شاو میبردن میگه روزانه هیچ کاره هیچ جا نمیبردن در هسپتال میگه خوب بوده که بابوی ما را میبرم رسخود ماتریال در تغری کردگی گفتگی که نه خیلی سوزایی هم یک دستش چیدگی یا دستش کار میکنه پوش سوزایی می اومدن میگه هوی میکردن بالوتا خیلی هوی میکرد دیتا پا نداره ایرا میگفتن دیگه هسپتال برین شاو میگرفتن بار میکردن در ماشینو تمام الله اکبر نیست دیگه بود هیچ که دیگه نمیدونی تو که جو بود چی نبود میفهمی نمیره تکشتای نمیخیل ساخته نمیخیل شیطانیزم بگیم در تو این روزا ما درمو شیطانیزم زندگی کردیم اومدیم یعنی فند فریب پوشکین ویلیکی گروی ای هم عجیبش برای ما چی بود کتاب دا بود خوندگی نه صنف هفتمی تون دا بود شش هفتی دا بود گویو که یک روسکی وانیا ایوان واسیلی پتروویچ نامش یادم برآمد немсо ай дуруни як кӯҳ шикоф кардагӣ пулмиёт доран ҳаме омадагира задестай як иван рафта грехта рафта танаи кӯҳ қатӣ биромада рафта синаша пеши пулмиёт дар рост карда баъд граната дар дурун мепартоя ки қафо будагӣ ҳамарас пасад кунада представит кардесте чӣ хелай ва ҳами афиризмда мо шумо бовар мекардем то представит ки ма биромадам кӯҳда омадам ин эҷа шикофай барда бояд ман ҳамиҷа гранат партом мада нахрин дар кораи аввал ман синама дар пеши пулмиёт рост кунам баъд граната партом просто ҳуй мекунам таме партомаш худам дай барместам тамом ҳаст ку шанси партофта иси шикофия ма омадам умара намебинам ӯ парондестай ӯ сура поёна вақте ман граната ҳуй кардам ҳам таме партомаш худам ишида местам дурун мекафам о ма биромада синама дар пеши пулмиёт рост карда мара пулмиёт парондестай дар дастам гранат метиқам граната бах мекафа уҷа ма герой мебарам и кадом дебилизм буд даира барои мо дарс медода медоне ва мо мегуфтем агарени зурай агар ҷанг шава мо ҳами хеле мекунем яъне мо утра ҳами хеле травид мекардам бо суратшам кашидагӣ буд да пулмиёт парондеста и ам пеш пулмиёт да истодагӣ синаша монда дурунда хе дастида гранат тиқидеста имрӯз ақлат мегира баъд мегӯӣ ки бест аммо инсон ту ҳам пеши шикофиро омад чиба синаша дар пеши пулмиёт рост мекунад ҳуй мекунӣ дута граната кунуша мекашӣ и чие ки хе тиёқ дошт кунушда мекашӣ ҳарча мепартои дурунда тамом алло акбар бабахи дурунда вомурдан ту зинда мондӣ хитам зинда мондӣ дигарорам зинда кардӣ яъне нигоҳ дошт сина доштан дар пеши ҳамон пулмиёт чӣ маъно дошт просто мо утраку дурак мекардан ҳамон замоно ва мо китоборо хонда мехостем ҳамон хел ҷанг кунем инам хел буд мо намедонистем ки мо барои идея як аз ҷанг мекунем ва баъд расходни материал мешавем имрӯзаи россияам ҳам хел аст передовой фақат бурят роӣ кардестай калмык роӣ кардестай чечен роӣ кардестай ингуш роӣ кардестай ҳами передовой даку ҳамунора роӣ кардестай ҳозира мехоҳанд ки рус зинда мона ӯ рус зинда мона мо бисёр шем русо бимран намеё чӣ фарқ дору ки серамно замини мое ку иҷа гирифтагие май даст шуд намо алкаш палкаша 200 000 300 000 абишат карда роӣ кардеста мурда рафтеста намуҷа
инам хеле аст дӯстои азиз, так что бигем ки ин чизо ҳамаш аферизм аст, мошенникизм аст. бовар накунед дар ин чизо, қурбони чашмои шумошам. ва мо як ватан дорем, Тоҷикистон аст. ё ҳамаш анекдот ҳастанд дигарош, инам хел патриотизм гуфтам мамутра истифода мебурданд ва то имрӯза истифода бурда истодан. На якта казаков аст, ки ҳастан баромадаги рӯзи дуроз мо братия. ма қатъи ӯ ягон братам нестам, и қатъи ягон урусам брат нестам. мара ягон чи қатъи ӯ сивизатсия намекунад. моро оккупировать карда будан, кушта будан. имрӯзае ки украиноро бандер меган, ҳамин хел бобои моро босмач гуфта будан, инсоне ки ватани худша ҳимоя мекарданд. то имрӯза киноҳо сёмка карданд, гӯё ки бобоҳои мо хиёнат ба мо мекард, хоино буданд. ки ҳамаи ҳамун босмачҳоро нигоҳ кунед, ҳамашон оддӣ калхозчӣ буданд, гандум мекарданд, деҳқон буданд. вақт калхоз набуданд, деҳқон буданд, гандум мекарданд. не ки вақти ҳамла ба ватанаш кардан, ӯ хестан аспора гирифтан, зидди рус ҷангидан. ва ҳамаи ӯ имрӯз босмач, яъне ки 70 сол бобои мара барои ма душман хонда омад ва Пушкина барои мара бобои ма хонда. Ленин барои ма бобо шид, Сталин барои ма бобо шид, Пушкин бобо шид, бобои худам душман шида омад дар пропагандаи СССР ва ғайраҳош. ва то имрӯза. ва имрӯз мехезам мегам ми братья. Какой ты мне брат вообще-то, Вася? Я алхамдулилля мусульманин. Ну какая разница, ты мусульманин, не мусульманин? Нас религия связывает. Нет, мне религия не связывает. Я за себя отвечаю перед Аллахом, а ты за себя отвечай. Мы никогда не будем братьями. Никогда. И не сегодня, и не были, и не будем. И хеласт. инам хеле дурӯғҳо қатъи, инам хеле аферизмҳо қатъи. мо тоҷикистонием, як ватан дорем, номи минтақае ки Тоҷикистон аст. албатта Самарқанду Бухоро дорем, аммо имрӯз бурида кардан, реза кардан, тақсим кардан, додан ба дигар касо. медонӣ намера пора кардан, заминои моро пора кардан. мо бояд заминои худмонро баргардонем. мо бояд ватани худмонро созем, чӣ хеле ки бидем созем. ман қатъи урус чӣ брати дорам? рӯзи имрӯз на самом деле дар тамоми дунё аз забони русӣ отказ кардан, яъне даст кашида истодан. вале мо ҳам то имрӯза бо кӯшиш мекунем дар Тоҷикистон мо русӣ гап занем, ҳамн титала када русӣ гап занем. дар ҳолате ки замони форсии мо дунёда раҳ мегашт, дунёда форсӣ буд, навиштаҷот, ҳамаи чӣ дунё форсӣ буд. ва имрӯз мо кӯшиш мекунем ки русӣ кунем худмон, дар ҷое ки мо форсимонро зинда кунем. ва имрӯз дута пашту омадааст, мисол гирем ҳамун толибо имрӯз форсиро хориҷӣ хондестанд дар Афғонистон. замини форсо будуҷа. представить кунед, ма қалағима фардо биём бигӯм ки тоҷикӣ забони хориҷӣ аст. чӣ мегӯед шумо? чӣ хел тасаввур доред? тасаввуртон чӣ хел мешавад? ё ки ҳозир биёяд чорта бигем ки бурят ё чеченец биёя бигӯя ки русский язык это иностранный, яъне хориҷӣ бига. чӣ хел мешавад? айнан ҳамин чиз аст. забони форсиро хориҷӣ хонда истодан дар Афғонистон. ин мега забони мо нест, забони мо пашту аст. мефаҳмӣ намера? барои чӣ? барое ки мо ту дур кардем, худмон забономонро фурӯхтана сар кардем, баъду пашту меояд мега ин забони бегона аст ва мо ту ҳимояи забони худ карда наметонем. проблема дар ин аст. мо ту ҳимояи забони худмонро карда наметонем.
мо худмон дар дохили хонамон ба якдигаримон русӣ гап мезанем. мо забона худмон мефурӯшем, бо толиба мегем ки ту забони моро чақа наша. Пас ту худат фурӯхта истоди забонта. мо алфавитмона ҷазир кардан фурӯхтан. ӯ бобое ки алфавити форсӣ моро ҳимоя мекардан, ӯ то имрӯза душмани мо шидан омада. Ина мебад кори рус. Хизмати рус ҳами буд. Дар сари мо аз Пушкин қаҳрамон сохтан, аз Намекиев қаҳрамон сохтан, аз Васил қаҳрамон сохтан, аз Иван қаҳрамон сохтан буд. аз Будёнов қаҳрамон месохтан. ҳами буд кораш. ва дар мактаби мо Пушкин мехондем. басмач этот богем ки моро кишта будан. Бобои моро кишта будианда. Наме Амир Олимхони пидаразам айнан амо ҳама ай бинам хеле пидараз намеранги Имомали барини инсоно ҳастанда. Ёфтаги пула диздидагиян, ёфтаги пула ҷамъ кардагиян, мардум гишнагида мурдагия армияда расход кардагӣ нестан. Як гурӯҳ армияда кардагӣ ҳастанд ки ҳам хичон таҷовуз кунанд мешава. ҳамин халқи оддиро таҷовуз кунанд, дигар ҷода не. Ягон яроқ омода кардагӣ нест. Олиморо киштагиян, инсонои ихтироқ мекардагиёро киштагиян. То дар кор нест иҷода. Фақат як гурӯҳ раққос мондагиай, як гурӯҳ шоҳ ҳам мегуфтагӣ инсоно мондагиай. Як инсоное ки омада духтарша дар Амир Олимхон додагиай барои вазифа ки духтари 15 солаи мара туфтелаш ки мара ягон вазифа бдид. Ва имрӯзам ҳамин хел аст дар сохтори Тоҷикистон. Кадоми оружие садақа кунам, интизори садақа қатӣ. Ҳамаи пула аҳл авлодиш қатӣ медиздан, миллионер шидан берун мебуроран. Фардо агар ду толиби бигем ки биёя агар мотоцикл қатӣ, армия қувва надора, бой мета. Бой мета, қувва надора. барои ҳамуам қирғизе ки 5 миллион аст, дар 10 миллион дух мекунанд, нападат карданда, заминоша кашида гирифтанда. Инем барои неми аст. Медона разведкаи қирғиз ки армияи тоҷик заифай. Заифай. Дар кӯча нос металба, я патинкара 4 поколени мепӯшанд. Медонанд ин чиза. Медонанд дар армия расход намешава, буҷа ҷидо мешава, ранги шайгу барин ҳамара медиздан генерало байни худошон. Ана армия баъд гишнав ташна мегарда. Имрӯз гуфти ҳамун гапост дуюмин сеюмин қувваи Даниё Россия гуфта одамо ҳисоб мекарда. Имрӯз пеши Украинада ку чорзону задагиай. Чорзону задагиай пеши Украинада. Сабабаш чи? Сабабаш неми дизди буд. Нама Амир Олимхони пидаразам кончини нем хеле дизди кардагиай. Гаррем сохтагиян. Пирдуронш пири дихта. Кадомиш қати хоҳа ӯро бо ислом иҷозат додагиай ки ҳатто ки канизакот қатиам бенико секс кардан бигӣ. Дигар кас секс куна уже ӯро о ту чико кардӣ? Олим, шайх, ҳукм ша бирор ира қатл ка. Сангсор ки ира. Ашоҳда иҷозат буд канизак қати хов куна, коргариш қати хов куна. Кадомиш маъқула? Ҳамин сохтора барои ҳамин чулшон сохтагӣ буданда. Кайф кардан. Як гарем, халос. Як бевахона, қанчихона, легальный проституткаи шоҳзамон. Хонаи проститутка. Қаср проститутка хона будагия. Ҳеҷ када таваҷҷӯҳ надора. Ягон камбағал гап зана бигам ма гишнаем налог манаги омада қамчи қати зада золимо ӯро охирон нонша гирифта бурда шоҳа додагия. Шоҳ биза кайф ка тилора ҷамъ ка. Ҳамара ҷамъ ка биги. Оле ба як гуфти ҳамун чи ки чанд 7 вагонай, 70 вагонай. 70 вагон тиллову ниқра урус ғасб мекунад Самарқанд Бухороро. 70 вагон тиллову ниқра, вагони поезд ҳамун замон 70 вагон тиллову ниқра мегира меравад. 3 самолет ки ай фанер рост мекунанд, меоянд мезананд мегиранаш. ҳама мепартоя мегреза. Ягон кас ҷанг намекуна. Барои чи? Ҳама барои чулчулиш кор мекард уҷа. Ҳеҷ ка барои ягон хизмат, ватан намедонистанд дар киҷо чӣ гап буд.
фақат ҳам куҷои дага камбағалай зада аю пулша мегирифтан. Имрӯзаи Тоҷикистон ворӣ ина бародар мега 82 вагон 82 вагон тиллову нақра аями шоҳа хича гирифтагиам бо и чанд қаша хичи хара аспода бор када гирехта Афғонистон рафтаги та номаълум. Аммо 82 вагон не бародар 82 вагон тиллову нақра диздидагира. Агар ҳамуро армияда сарф мекард, ақаллан як 10 вагон 20 вагонша дар сохтумони техника оружияда сарф мекард, ҳамун олимое ки месохтаги ихтирокорро намекиштанд, ҳеҷ ка ёда ҳамла карда наметонист. Пештарак пеш аз ҳамин задаму хонои Хӯразм ҳамин Амиролимхон задагӣ аст. Ҷанг кардагӣ ҳастанд ва хони бо ким ки ҷоқат. Ва урус мебина ки уже слабия наметона ягон кор карда. Давай мега нападат кунем. Вот проблема дар куҷост. Ва имрӯза проблемаи мо сари ҳамин омадагӣ аст. Ина 70 боша 70, 82 боша 82, хулас ҳам хел. Представить кунед, имрӯзаи амо армияи мо ҳам сари ҳамин меояд, ёки ҳукумати мо ҳам сари ҳамин меояд. Барои чи? Барое ки Рустам барои кайфияти худаш медузда, Достон барои кайфияти худаш медузда, Сомон барои кайфияти худаш миллионер дар Дубай миллионора медузданд, меброранд. Озода ҳамин хел, Сомон ҳамин хел, Сосон ҳамин хел, Хусон ҳамин хел. Ҳамаи ҳамин авлоди Раҳмонов, домодош ва ғайраҳош ҳамаи ҳамин пула диздидагӣ бировардагианд. Яроқи мо ба яроқи гадоӣ талбидан ба садақаи армияи мо. Армияи садақа бигем, хато намекунем. Ҳамин Путин ягон автомат садақа куна, ягон танкаи кӯна пӯна садақа қатъи зиндагӣ дорем. Ӯзбекистон ҳам ягон танка пушка, ягон мошин садақа куна, военӣ садақа. Мо армияи садақа дорем. Халос. Армияи мо армияи садақа қатъи зиндагӣ дорад. Америка 4-5 та мошини военӣ садақа мекунад. Намедонам Афғонистон ягон вертолет садақа мекунад. Ӯзбекистон ядута автомат, ядута мошини ҳарбӣ садақа мекунад. Евросоюз ягон кӯмаки тир патрон ягон чи садақа мекунад. Россия ягон танкаи кӯна пӯна аз Сталин мондагӣ уро садақа мекунад. Армияи мо армияи садақае. Мо ба садақа армия сохта метонем. ҳамун садақаҳоро бо ё гирифта бурда дар ҷойҳое ки ҷанг шуда истодааст, дар уҷа бо мефурӯшани касофатҳо чорни ринок када. ҳамун садақаам нест ҳамаш дар Тоҷикистон. мо номи армиямона армияи садақа монем мешавад. Хулас дӯстои азизам, уҷа гирифтем овардемш дар армияи садақа гузаштем рафтем. Хулас дар распади СССР Горбачёв айб надора, яъне шахсани фикри ма ҳаст, таҳлили ма ҳаст аз он наворҳое ки ман дидам биромадам. Айб доштаги инсонҳо имрӯз қаҳрамон шудагӣ ҳастанд дар ҳамуҷа. Ва дигар ҳолатҳоро барои шумо хеле дигар ин тарафш рафт дигар. Даҳан гарм шуд, гуфти ҳамун гапҳо оборот гирифт. Мотор ки гарм шуд мерава иса. Дига ҳамаша гуфтем камбудӣ, беҳбудӣ ҳамаша гуфтем. Худо нигаҳбон то мушавватанои азизам ва боқимондаша фикру назари шуморо зери коммент интизор мешем. Шумо метавонед фикру назартона бинавишед дӯстои азиз. Ба ҳар ҳол боз як бор дига ба наздикони Михаил Горбачёв бигем, ба ҳаводорони СССР ки то имрӯз зинда ҳастанд, ба ҳамаям бигем ҳамдардимона баён мекунем. Воқеан ҳам СССР ростӣ аз парерӯз мурд, барое ки то имрӯз яъне ки ҳамчун президенти СССР, ҳамчун ноқонунӣ распад додани СССР, ҳамчун ҳоло легални СССР бигем ки буд бигем хато намекунем. Аммо аз дина куллан анаму 3-1 эр вафот кард, дигар несту чиз. Полни умедотона биканен мухлисои СССР ва мухлисое ки мерен дар ким ки ҷо мы за союз, мы голосуем за союз гуфта шуморо лахатрон карда шиштаги инсон. Мы никогда не будем больше союз,
И мы не по своему желанию были в этом союзе. Не только мы, и остальные страны тоже. Латвия, Литва, Эстония, Чехия, Словакия, скажем, Украина, Белоруссия, и Туркмения, Туркменистан, Узбекистан, Казахстан, Киргизстан. Все это не по своей желанию были в этом союзе. Их просто оккупировали. И никогда по желанию это не будет. Если хотите, чтобы был этот союз, по желанию не будет, вы можете только вот так вот, как сейчас делаете Украина война, вот так откройте войну и начинайте воевать полностью, еще оккупировать повторно эту территорию, потом можете создать какой-то союз. Добровольно никогда не будет этот союз, я вам скажу, чтобы не забудьте и сегодня, и завтра. Как говорят русские, раз и навсегда не забудьте. Хотите создать союз, тогда убивайте, начинайте убивать, бомбардировать и всех оккупировать повторно. По желанию никогда не будет. خدا نگهبان تو مشاهمتان عزیز فکر نظرتون رو زیر کامنت انتظار میمونم. میگم که اگر علاوه گفته باشیم میتونید شما کمتر کنین، اگر کمتر گفته باشیم یگان جایی که نگفته مونده باشه شما میتونید زیر کامنت فکرتون رو علاوه کنین. خدا نگهبان و خونتون آباد باشه هموطنان عزیز. خدا کنه که ما هم واقعا هم یک سرزمین مستقل سازیم، یعنی که зависимы аз Рус, Кремл контроль накунад. Ва мо бо Кремл ҳам ба дигар ҷо мехоҳем ҳамкорӣ кунем. Ҳамчун кишварҳо ҳамсоягарӣ дода гирифт, аммо на ин ки моро контрол кунанд, бигӯянд тира бика. Инам хеле аст. Ва имрӯза бигӯем ки ҳамчуноне ки душман ва хоини сарзамин Эмомалӣ Раҳмон ки дар тамоми китобу чизҳо қаҳрамон омада истодааст ва Рустамам қаҳрамон аст, авлодои Эмомалиам қаҳрамон ва ӯ инсонҳое ки мисли бобоҳои мо, яъне ки барои озодии сарзамин ин миллат мубориза мебарем, бобои мо босмаҷ буд, мо террористем. Ҳама вақт хоин дар китоб дар аввал қаҳрамон мегзарад то вақти соаташ омадана. Худо нигаҳбон бошад. ҳамин ҷо дигар хориҷ мешавам. саломат, сарбаланд, хонобод бошад.